балинсода мешавад. Пул меспори касада бо дурунтар мери бо пул меган. Дар зиндагимон таъсири калон дорад. мардакон мерам расида кор мекунам. дусум пул барои зиндагӣ рой мекунад, аммо баён намедоранд кӯдак кунем, мо духтарчам балинса дар. Маҷбурем ки метием, чикор кунем. одаме ки аз пагоӣ то бегоҳиро меҳнат мекунад, ус мекунад, ойлик мегирад, ягон кораш меафта, дар онҷо рафта бо пулава меспорад, баъд чӣ хел ба таъсир намерасонад. Касалам шудаш мумкин. Аз ин рӯҳӣ не. Да, страдаем. По-моему, все страдают, но никто об этом не говорит. Потому что считают бесполезно. Ничего не решается. Куда ни пойди, везде или тянут проблему, или намекают конкретно. Люди столько не зарабатывают, бедные даже какую-то консультацию нормальную получить. Мама ошам кам ваи гуфтагӣ ваҳоя дода наметонам, барои ҳамин зиндагӣ ман ба таъсири калон мерасонад. Дар ҳама ҷо коррупсияро мебинед, албатта ба психологии мо зарари калон дорад. шахсан барои ман ҳамин хел таъсир дорад ки ҳам равонӣ, масалан ягон кори иҷро кардан намешавад. ҳамин хел не, масалан ба восита бевосита ёки ягон маблағ талаб мекунад. иқтисодӣ ҳамин хел маҷбур мешавад ки дига кор кунаду аз паи дига кор раваду аз кору бори асосеш монаду масалан ҳамин кор иҷро кунад.